фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабиён Луқмон Нуъмон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, иномзод Ҳабибуллохон Акрамиён аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо хоҳиши худашон озод карда шаванд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 9 июли соли 2019. имрӯз асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мутобиқи банди 2 моддаи 56 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод оид ба бозхон намудани Шарифзода Асрор Нор аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи моддаи 57 қисми 1 пешниҳод оид ба бозхон намудани Ҷамшедзода Ҷамшед Назаршо аз ҳайати комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби ба кори дигар гузаштанд, ҳамчунин пешниҳодҳо дар бораи интихоб намудани Шарифзода Асрор Нор ва Ҷамшедзода Ҷамшед Назаршо ба вазифаҳои судяи суди Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон манзур намуданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати фармондеҳии ҷузъу томҳои низомии Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сохтори дастгоҳи марказии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ тағйироти кадри сурат гирифта аз ҳисоби хизматчиёни ҳарбии соҳиби қисос дорои малакаву маҳорати хуби роҳбарии низомӣ ва донандагони забонҳои хориҷӣ таъин гардиданд. дар бораи иҷлосияи 20-уми Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати панҷум. иҷлосияи 20-уми Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати панҷум 11 июли соли 2019 соати 9 дар толори маҷлисгоҳи Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 10 июли соли 2019 аз соати 8 то 17 ва 11 июли соли 2019 аз соати 7 то 8 дар бинои Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ошонаи сеюм утоқи кории шӯъбаи ташкилӣ ба қайд гирифта мешаванд. телефонҳо 221 12 47 223 19 48.